ассалому алайкум. Ин барномаи хабар барои ту бо шумо ҳастам. Ман Солеҳ Нуралиев. Се ҷавони тоҷик моҳи қабл барои зиёрати Каъба ба роҳ баромаданд ва то тай кардани наздики 3000 километр то Дубай расиданд. Аммо ба онҳо додани раводид ба Арабистони Саудиро рад карданд. яке аз зоирин Диловар Ғафуров гуфт ки ба онҳо раводид надоданд ва гуфтанд ки барои ин ба мақомоти кишварашон муроҷиат кунанд. ба мо раводид надоданд то ба Арабистони Саудӣ барои ҳаҷ биравем ва мо гуфтанд ки бо мақомоти кишваратон тамос бигиред то раводид бидиҳанд. албатта мо интизор доштем ки ин гуна мушкилот метавонад ба миён ояд, лекин ба ин сафари душвор мо барои он баромадем ки синамон аз 40 сола поён аст. дар Тоҷикистон танҳо ба шахсони 40-75 сола иҷозати сафари ҳаҷ дода мешавад, гуфт Диловар. Диловар ва ду дӯстонаш умед доранд ки мақомоти дахлдори кишвар онҳоро мефаҳманд ва барои ба таври онлайн омода кардани раводид кӯмак мекунанд. бояд гуфт ки се ҷавони тоҷик Диловар Ғафуров, Саидали Назаров ва Шокир Талапов моҳи пеш пас аз анҷоми моҳи Рамазон бо дучарха барои зиёрати ҳаҷ ба роҳ баромаданд. онҳо барои ин сафар аз аввали моҳ омодагӣ гирифтанд ва роҳашонро аз Тошканд оғоз карда тавассути Боку ва Эрон то Дубай расиданд. барои то Каъба расидани онҳо ба ҷавонон бояд бо 1890 километри дигар роҳро тай кунанд, аммо ҳамааш аз гирифтан ё нагирифтани раводид вобастагӣ дорад. дар охир аз Худо талаб дорем ки мушкилоти онҳоро ҳал гардонад ва ҳамаи он нафароне ки нияти сафари ҳаҷро доранд бигузор ба нияташон бирасанд. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев ва назарҳои шуморо роҷеъ ба ин мавзӯъ дар комментария мунтазирам. хайр, саломату сарбаланд ва муваффақу хушҳол бимонед. хайр.